ҳамад ассалому алайкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали мошин савдо. дар ин рӯза навор 10 мошини фурӯшӣ дорем ки нархҳои миёна арзонай. марҳамат навора то охира тамошо кунед, дастгири моро фаромуш накунед, дар канал обуна шавем, фикротона дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 129 сомони тоҷикӣ. ваз 21099, соли барориш 1997, дар кузуфи седан, авио мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка передача, механик. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 4 баллони нав, ходовоиш навай, аккумулятори нав задагӣ, д-тризаш электропакет дорад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша боша гуфтестай 7500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 57000 рубл. марҳамат бародаро занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мошини фурӯши навбати мо Дайо Тико, соли барориш 1996, дар кузуфи минивен, рангаш боша кабуд, авио мотор 1.3, сӯзишворӣ газ, бензин, коробка передача, механик. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри ҳисор, нақша боша гуфтесай соҳибаш 11000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 84000 рубл. марҳамат гуфтаи шахсои харидори аниқ бошанд ба ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экрана занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарое ки мехоҳанд ки аз нархҳои мошинҳо бохабар шаванд, дар комментария ҳатман нависен. чӣ намуд мошин дар корайтон чанд ҳазор сомона дар корайтон нависен. мо боша дар навори оянда пешкаши шумо мекунем ҳам мошинҳоро. мошини фурӯшӣ Мерседес Бенз Вито, соли барориш 2001, дар кузуфи минивен, рангаш боша сабз, авио мотор ДВД, сӯзишворӣ боша дизел, коробка передача, механик. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, харидори аниқ боша савдо мешавад, нақша боша гуфтестай 20000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 154000 рубл. мошин қарор дорад дар ноҳияи рӯдаки бародаро. ин рақамҳо дар рӯи экран метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. гуфта ягон сечка боша алишам мекунам, болои суметам. марҳамат ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. мошини фурӯши навбатӣ Toyota Mark D, соли барориш 1993, дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, авио мотор D, сӯзишворӣ бензин, бензини холӣ, коробка передача автомат, мотор коробка созай, ягон айб надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш боша 12000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 92000 рубл. марҳамат шахсони харидор, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед ба ин рақамҳо занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F, соли барориш 1997, дар кузуфи седан, рангаш боша кабуд, авио мотор 1.6, сӯзишворӣ газ, бензин, коробка передача, механик. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷати солонаш буд шидагияй. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша боша гуфтестай ки 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 115000 рубл. гуфтай илтимос шахсони харидори аниқ занг занед. барои гуфтай нақша фаҳмидан пасту баланд кардан занг назанед. ин охирон нақша айда арзон намешава ва фикр мекунам ки ин мошин дар ин нарх меарзад. мошин тозаи ба фикрам. инам марҳамат шахсони харидор, рақамҳо дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар марҳамат занг занед ва маълумоти бештари худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
шашум мошини фурӯши моӣ ҳаст ваз 2112 соли барориш 2006 дар кузуфи хетчбек объем мотори 1.6 сӯзишворӣ бошад газ бензин коробка передача механик мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе нархша боша гуфтаистаи 14500 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 111000 рубл тай харидори аниқ боша конкрет набоша занг бизана срочно мефурӯшум сум дар кора мотори мошин боша мотори приёра задагияй бародаро ина марҳамат рақамо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунем ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. мошини фурӯшӣ ваз 2115 соли барориш 2003 дар кузуфи седан сӯзишворӣ бензин коробка передача механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад 1 сола ҳуҷҷат дорад моторш боша инжектор камдуш я акклиматор надошта нархи охироншай арзон намешавад нархш боша 8200 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 63000 рубл мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе марҳамат бародаро ина рақамо дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед дастгирии моро фаромуш накунед лайк подписат ҳаётон наброяд мегзарем ба эълони навбатӣ. мошини фурӯшии навбатӣ хундай старикс соли барориш 2000 сол рангш бошад сабз объем мотор ДВД сӯзишворӣ дизел коробка передача механик фавран фурӯхта мешавад нархш боша 27000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 208000 рубл мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад шахсоне ки харидори аниқанд занг занед бо арзонам мешидай марҳамат рақамо дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар занг занед ва маслиҳат кунед. мошини фурӯшӣ опел астра g соли барориш 1998 дар кузуф боша универсал рангш боша кабуд объем мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка передача механик мошин дар ҳолати хуб қарор дорад ҳуҷҷат 1 сола дора акклиматори нав баллонои нав расход надора нархша боша гуфтесай 35000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 269000 рубл мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе гуфташ харидори аниқ боша бо арзонам мешавад марҳамат шахсони харидор ина рақамо дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мошини фурӯшии навбатии мо дайво некси соли барориш 1996 дар кузуфи седан рангш боша сафед объем мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка передача механик мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе нархша боша гуфтаистаи соҳибаш 14500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 111000 рубл марҳамат шахсони харидор барои маълумоти бештар рақамо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед.